ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан агар шумо дар бошад, шумо метавонед ки сурат ва маълумотша дар рақамҳои ватсапи экрандаи 885 ватсап, имейл, телеграм дод ҳамин дар рӯи сурат маълумотша мо рекламада фурӯшта мегузорем. ва дӯстони азиз, кадомитон ки дар навори мо агар хонаи махлуқӣ намефтед, мақсад ки дар комментари нависед, мо дар видеои оянда аз фурӯшанда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Дар имрӯза навор аз куҷо хона рӯй кардан, аз куҷо мақсад хона, замин, квартира қабул карда ба шумо номбар мекунем. Баъд мегузарем бар навори хонаҳои фурӯшӣ. ҳобаста хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Душанбе, шаҳри Ҳисор, ноҳияи Данғара, шаҳри Бухтар, ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, шаҳри Ваҳдат, территорияи ноҳияи Варзоб, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Рӯдакӣ ва дигар тарафҳои дӯстони азиз ҳастем. Квартираҳои якхонага, духонага, сехонага аз территорияи Душанбе, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухтар, территорияи Ваҳдат, Кӯлоб, Рӯдакӣ ва дигар тарафҳои дӯстони нархҳои арзон карда қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Ва курси имрӯза бошад 115 сомону 50 дирҳам. Дӯстони азиз, лайкора мезанем ва мегзарем ба навори имрӯза маромад рафтем. Мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстон, ки срочная қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, кӯчаи Суд, назди мактаби 1, назди поликлиника, дӯстон супермаркети Риян. Ҳама чи ӯшин дар пешаш ҳастай ҷои беҳтарин квартира бо шароитҳои замонавӣ. Хоб, адреса шаҳри Ҳисор, кӯчаи Суд, дӯстони азиз, назди мактаби 1. Духонага квартира ҳастай дӯстон, ки дар 5 ошона қарор дорад, 50 квадрати метр. Духонага квартира дар 5 ошона 50 квадрат, дӯстони азиз, бо ремонтҳои замонавӣ, дӯстони азиз. Наздики дӯстони азиз, мактаби 1 аст, дӯстони азиз, садик аст наздик. Хоб, ремонтош замонавӣ аст, дӯстони назди поликлиника, назди супермаркети Риян. Ана мехед, дӯстони азиз, чизо ҳастай. Бо дигар чои лозимӣ аст, ҷои наз, ободӣ, фақат срочна. Квартира мега дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 395 000 сомонӣ, ки боз муомила ва савдо, дӯстони азиз, дорад. Хай нархи дастар аст, нархи арзон. Ин ҳамин рақамҳо мегафони ҳисобишона, ин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон ватсап пайваст доранд, дӯстони азиз. Барои харидори конкретна мақсад ки муомила мешавад. Ва дӯстони азиз, иваз ба мошинам мешавад, ки алиш ба мошинам қабул мекунам, болоиш бо маслиҳат мекунед сум метаҳед, дӯстони ба мошин, яъне алиш мешавад, ба мошин қабул мекунам. Нархша чӣ хеле гуфтам, 395 000 сомонӣ аст, боз муомила ва савдои хуб дорад. Агар шумо оиди ҳам квартира ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хуён агар фаҳмидам, шумо ки занг занед, ки дар ватсапшо нависед, ҳамаша ба шумо фаҳмода ва мақсад метиҳад нашуд шумош муомила, дӯстони азиз, хуб дорад. Аз шумо хоҳиш ки лайкора занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба дим ҳавлии фурӯшӣ. Дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳа ё ки ҷамоати Палевой, дӯстони азиз, ноҳияи Данғара дар Палевой, дӯстони азиз, срочна фурӯшӣ. Дӯстони азиз, дар инҷа 8 сотиқ замин ҳастае, ки 4 сотиқи ҷудо кардагӣ ҳастанд, 4 сотиқаш отдельно фурӯхта мешавад. 4 сотиқ, дӯстони азиз, замин дорад, мақсад ки 3 дар хона, мақсад ки хонаи хеле кардагӣ ҳастае, коробка. Хоб, гирди ба нашад дӯстони одамо зиндагӣ доранд, об стояч, дӯстони азиз, ҳастае, ҳуҷҷатош мега созанд, об дар наздикӣ, дӯстони азиз, ҳастае, гирди атрофаш маҳкам. Дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи арзон 130 000 сомон гуфтаистанд, боз муомила, дӯстони азиз, дорад. Дар, дӯстони азиз, Палевои ноҳияи Данғара 4 сотиқ замин ва 3 сотиқ, дӯстони азиз, мақсад ки қатиш 4 сотиқ замин аст, 3 дар хона қатиш кардагӣ аст, инҷа обшон 8 сотиқ тақсим кардагӣ аст, мақсад ки ҳар душон хеле хона дорад, дӯстони азиз, кардагианд, хеле хона бардоштагӣ доранд. Гирди ванаш маҳкам, ҳама одамо, дӯстони азиз, инҷа зиндагӣ кардистанд. Хоб, 130 000 сомонӣ аст, боз муомила ва савдо дорад. Ин ҳамин рақамҳои 918 рақамҳои танҳо ватсапаш мегӯяд кор мекунад соҳибшон. Дар ватсап мега нависанд. Хай номерошро намедонам, ба фикр мага кор накунад, ватсапшо дӯстони азиз нависем, бо муомилаи хуб дорад. Агар шахсоне ки оиди ҳамин ҳавли, ҳамин хона бо агар маълумоту иловагӣ хоҳанд агар фаҳмиданд, дар ватсапшо нависед, ҳамаша ба шумо фаҳмода ва нашуд шумошам муомила мекунад марама. Мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гипразем, Пахтакор, Шайнак. 3 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 хона кардагӣ ҳастае, ки бо ошхона, кухни, ҳоҷатхона, ваннаш, ҳамаш дӯстони дурун ба дурун аст ва подвали калон, дӯстони азиз, дорад. Дар дурунаш бо подвал дорад, мегӯяд, дӯстони азиз, ремонтош ремонтои нағз ва ҷошам ҷои нағза мегӯяд, бо рафтамаша аз пеш бинем.
дастроҳошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 530 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдо дорад. Оиди хона хоҳед агар ягон маълумот ягон саволу иловагӣ оиди ҳамин хона фаҳмидам дар рақамҳои поёмдашон занг занед, дар рақамҳои ватсапшон маълумоти пурраша гиред. Ва ногуфта намона шахсоне ки хонаҳои фурӯш доред, квартираи фурӯшӣ, ҳавлии фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон техника компания, ягон чиз барои реклама кардан, марамад рақамҳои барои реклама кардан 885 12 20 ватсап, имо, телеграм дод мондагӣ ҳастем. Мақсад чӣ маҳсулоте, хонаи, заминаи, квартира чизе ки набошад мо дар фурӯшсуни азиз мемонем. Марамад сурат маълумотша роӣ кунед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Сомониён. Духонага квартира ҳастае ки дар чорум мушона қарор дорад, 50 квадрати метр бо ремонтҳои замонавӣ таъмин аст. Ремонташ мегӯяд мақсад кардагӣ ҳастае. Вале баъд ремонт карда мегӯяд ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. Кухни гарнитур дорад, парда, люстра, хоб бо дигар чиҳои лозимӣ, тӯкли поддостони азиз, обсвет мегӯяд ҳастае ва евромонтаж кардагӣ аст. Дӯстони азиз, бо хай дигар маълумоташа худтон аниқ қадам мегиред. Нархи квартира 450 000 сомон аст. Боз муомила дорад. Шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Сомониён. дӯстони азиз, оиди квартира бо агар маълумоту иловагӣ хоҳед, агар саволу иловагӣ, марамад занг занед. ва ногуфта намона шахсоне ки агар ки дар ҳамин навори мо хонаи маҳқулӣ ки наёфта бошед, ё ки квартираи ҳавлияи хонаи наёфта бошед маҳқулӣ, танҳо дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо дархор ҳастем. Мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем гуфтагӯи шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш кунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Булбулчашма. дӯстони аз шаҳри Ҳисор, деҳаи Булбулчашма. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардагӣ аст ки хонаҳои барака хайр ремонт бигем надорад, барои зиндагӣ мешавад. средния пешхона бо навес кардагӣ, қати ошхонаву баняшка. дӯстони азиз, шаҳри Ҳисор, деҳаи Булбулчашма, 6 сотиқ замин ва ду дархона қати. нархаш ҳамагӣ 110 000 сомонӣ аст. боз муомила дорад. 110 000 сомон одамое ки мехаранд омада мегӯяд аз пеш бинанд, маъқул шуд, муомила мекунем. дӯстон азиз, рақамҳои мегафон мондагӣ аст. ягон савол доред, ягон маълумоту иловагӣ, марамад занг занед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, ноҳияи Кушониён, ҷамоати Навбаҳор, деҳаи Садиддин Айнӣ, собиқ Кӯйбешева. хоб дӯстони азиз, 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст. қати ошхонаву баняу, кухниву калидору аловхонаву оғулу ҳама чии обшуд дӯстони азиз дорад. гирди хона пои худ маҳкам. 4 дар хона қати ошхонаву баняу кухни, хона ремонтҳои замонавӣ, пешхона навес дӯстони азиз бо чойлоби ангур, хай дигар чиҳои лозимӣ. нархи хона ҳамагӣ 450 000 сомон аст. бо савдо муомила дорад. нархи ҳамин хона 450 та савдо доштаем. агар оиди ин хонае ки мо реклама кардем ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ фаҳмидан хоҳед, агар дар рақамҳои поёмдашон занг занед, маълумотша гирем. ва хоҳиш мекунем ки ба хотири меҳнатҳои мо я лайкира занед, фаромӯш накунем, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Кӯйбешев, кӯчаи Муҳаммадиев, хонаи 11. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардагӣ аст. дӯстони азиз ки хоб баня дӯстони азиз дорад, ҳоҷатхона дӯстони азиз дорад, кухни, анҷомхона дӯстони азиз дорад, тандурхонаву хетчиёна дорад. дӯстони азиз, нархи хона хай 450 000 сомон моди соҳиби хона бо мақсад ки муомила дошта дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Кӯйбешев, кӯчаи Муҳаммадиев, хонаи 11. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин карди. хонаш хай ҳавлиш майда буда. дӯстони азиз, 3 дар хона қати намехали чизои баняу кухни чиёш кати. нархша 450 бо савдо мешавад. рақамҳошон мондагӣ аст мегафон. ягон савол tomosha ягон маълумоту иловагӣ марама занг занед. касоне ки хона замини квартира доранд барои реклама кардан дар рақамҳои ватсапи мо рӯй кардам, мо рекламатон мекунем. навора то охираш тамошо лайкҳоро хоҳиш мекунем занед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа. дӯстони азиз, дар мақсад ки дӯстии халқҳо, дружбанарод. дӯстони азиз, пеши гимназия дӯстони азиз, бо хайхтон маълумот гимназияи аминҷон. хоб духонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад, 47 квадрати метр. дӯстони азиз, бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухна. дӯстони азиз, духонага квартира, ошхона, баня хай дорад. дӯстони азиз, балконаш баровардаги ошхонарам ҳастае. як ҳуҷраи дига хурди кардагӣ аст, мегӯям барои кӯдакона. обшо қариб 3 хонага аст. дӯстони азиз,
кондитсионер, телевизор, шифонер ҳама чӣ дорад. Хай бу маълумоташро пурра мегирем. Нархи квартира 460,000 сомон мондиан соҳибшон боз муомила доштааст. рақамошон аст дар поёни видео мондагӣ аст. касе ки дар кор аст аз шаҳри Бухтар квартира маромад рақамошро занг ҳамаи маълумоти пурраша худтон гирем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Мияскабинат. пеши мақсад ки кожа мақсад балинса дастуни аст. мақсади балинсаи кожни тарафи южин дӯстони азиз. хоб духонага квартира астае ки дар дуюм ошона қарор дорад 42 квадрати метр. Намедонам дома чанд ошона аст нагуфтиану мақсад ки духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад 42 квадрати метр. дӯстон азиз бо ҳама чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. Обсервисам ҳаст ошхона баня кухни термос ва ремонташи мотори нағз. нархи квартира 420,000 сомонӣ аст бо муомила ва савдо дорад. хуб оиди квартираи ҳозирае ки мо гуфтесем, агар шумо маълумоти иловагӣ хоҳед дар рақамҳои поёмидашон занг занед. хай акросига маълумоти дӯстони азиз хеле кам астае. агар ягон ҷое ки нофаҳмиш бошад шумода рақамҳошон мондагӣ астае. занг занед ҳамаи саволотона аз соҳибшон пурсида гирем. мегзарем ба даҳум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ астае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат пеши молбозор, яъне ки тарафи молбозор гуфтагӣ аст. молбозор деҳа бошад ки ягон чӣ бошад, хеле маълумотро соҳибшон қайд кардиянд. хоб 5 сотиқ замина дӯстони азиз ки мақсад ки гирд ва нашта одамо зиндагӣ доранд. проектҳои фундаменталш 800 сомон, нархаш 55,000 сомонӣ. шаҳри Ваҳдат молбозор дӯстони азиз, нархаш 55,000 сомонӣ астае. муомила доштае. рақамошро дар поёни видео мондагӣ аст. оиди агари ҳавлӣ шумо ягон маълумоти аниқтар пурратар хоҳед агар фаҳмидан дар ҳамин рақамҳо занг занед пурсида гирем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ астае дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. хоб корвон гравзавод дӯстони азиз, якхонага квартира астае ки дар шашум ошона қарор дорад 36 квадрати метр дӯстони азиз. дар шашум ошона 36 квадрати метр. еврарамо дӯстони азиз кардагӣ ҳастае. хоб техпас дӯстони азиз дорад ванна, сансел, свет ва об ҳастаяни ҳастая мегӯяд. нархаш мегӯяд 370,000 сомонӣ астае. боз муомила доштае. нархи ҳамин квартира 370 бо муомила доштае. агар шумо бо оиди квартира маълумоти иловагӣ хоҳед, агар рақамҳошон мондагӣ астае. ва дӯстони азиз шумо агарам хали квартира, замин, хона, мошин чизе ки барои реклама кардан бошад, хоҳем ки реклама кардан дар рақамҳои болодаи мо WhatsApp астае, роя кунем, мо реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба 12 ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ астае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, дар тарафи ҷангала гуфтагӣ астае соҳибшон. 4 сотиқ замин маҳсулат дорад ки як временка ва дӯстони азиз хоб алишам мега ба ягон мошинам мешавад дӯстони документош мега 100% об свет дорад дӯстони азиз. алиш ба мошин сумаки нархаш мегӯяд 45,000 сомонӣ астае. боз муомила доштае. ноҳияи Варзоб тарафи ҷангала дӯстони азиз, нархи 45,000 сомон астае. муомила доштае. рақамошо мондагӣ астае, маромад занг занед. мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар тарафи Ждан пеши мактаби нав гуфтагӣ астае. соҳибшон шаҳри Кӯлоб, Ждан пеши мактаби нав. дӯстони азиз 6 сотиқ замин маҳсулат доштае ки дута хонаи коробка кардагӣ астае, мақсад ки беремонт кардагӣ астае ва нархаш мегӯяд ҳамагӣ 70,000 сомонӣ астае. боз мегӯяд муомила савдо дорад. нархаш мегӯяд 70 савдо доштае. ин буд ки ҳамин қайд ки мо дар имрӯза навор ҳам видео дӯстони азиз хона ҷамъ кардем, пешкаштон кардем. агар касоне ки дорем хонаи фурӯшӣ хоҳем ки реклама кардан, роя ки реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.